ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. Ман аввал мехоҳам худамро шинос кунам. Як самти фаъолият дар YouTube дорам. Дар бораи деҳаҳои кӯҳистони Тоҷикистон навор мекунем. имрӯз иқдом кардем ки дар вилояти Сурхандарё, ноҳияи Сари Осиё қарор гирифта бошем бо таклиф ва хизматҳои шоёни ҳамин бародари азиз акои Абдувоҳид ҳамкасб, устоди гиромӣ. Мо инҷо меҳмонӣ омадем. Шояд ки мақсади барномаҳои моро ҳар хел мефаҳмед. Агар якум бор мебинед, мо ягон таърихнигор нестем, ягон хел чизи дигар мақсад надорем. Танҳо сайру гашт дар деҳаҳои тоҷикнишини ана ҳамин вилояту ана ҳамин ноҳия мехоҳем ки як сайру гашти худро ба итмом расонидаву аз ҳамин сайру гашт навор гирифта пешкаши шумо гардонида бошем. Мақсад аз ин наворҳои мо чи аст? Агар рафту дар ғарибиҳо бошед, агар рафту аз ватан дур бошед, ё ин ки падарҳову модарҳое бошанд ки барҷо мондаанду дигар қобилияти сайру гаштро надоранд, ан ҳамин наворҳои моро тамошо кардаву хумори дил шикананду халос, дигар чизи дигаре нест. Шояд ягон маълумот хато меравад, шояд ягон хатогиҳое ба вуҷуд мебиёяд ки дар вақти навор мо ғофил мемонем. Ҳама камбудиҳои моро ба дурустӣ қабул кунед, ками моро ба ҷои мӯл бинед. Имрӯз мо меҳмон шудем дар вилояти Сурхандарё, ноҳияи Сари Осиёи Ҷумҳурии бародару дӯсти Ӯзбекистон. аз маркази ноҳия ва баъзе деҳаҳои атрофи он, асосан деҳаҳои тоҷикнишин навор хоҳем кард. дӯстони азиз, ноҳияи Сари Осиё 29 сентябри соли 1926 ҳамчун ноҳияи алоҳида ташкил шудагӣ аст. То ба ин дам ноҳияи Сари Осиё бо ноҳияи Деҳнав дар як ҳайат қарор дошт. 22 феврали соли 1964 ноҳияи Сари Осиё аз нав бозсозӣ гардид. дар як муддат ноҳияи Сари Осиё бо ноҳияи Узун низ дар як ҳайат қарор доштанд. масоҳати умумии ноҳияи Сари Осиё қариб ба 4000 километри квадратӣ мерасад. аҳолии ноҳия зиёда аз 217 000 нафарро ташкил медиҳад. аз маркази ноҳия то маркази вилоят шаҳри Термиз 180 километрро дар бар мегирад. ноҳияи Сари Осиё яке аз ноҳияҳои сарҳадӣ буда, дар сарҳади ҷумҳурии Тоҷикистон бо ноҳияи Турсунзода ва дар минтақаи Ӯзбекистон бо ноҳияҳои Узун ва Деҳнав ҳамсарҳад мебошад. аз маркази ноҳия то истгоҳи роҳи оҳани Душанбе-Тошканд 7 километр аст. вилояти Сурхандарё ду фурудгоҳи байналмилалӣ дорад ки яке дар шаҳри Термиз ва дигаре дар ноҳияи Сари Осиё мавҷуд аст. дар атрофи ноҳияи Сари Осиё аз шимол қаторкӯҳи Ҳисор, аз ҷанубу ғарб бошад қаторкӯҳҳои Боботоғ ва кӯҳҳои Бойсун қомат афрохтанд. қуллаҳои баландтарине ки дар ин қаторкӯҳҳо вуҷуд доранд Хоҷапирях бо баландии 4303 метр ва Заркоса 2280 метр қад афрохтанд. дар гирду атрофи онҳо пастиҳои пасту баланд ва дарёҳои пуртуғён воқеъ аст. дарёҳои Тӯпаланг ва Сангардак заминҳои ҳамин ноҳияро шодоб мегардонанд. дар айни ҳол аз дарёи Тӯпаланг ба дигар ноҳияҳои ҳамин вилоят барои оби нӯшокӣ бо қубурҳои калонҳаҷм об бурда истоданд. аз ҳамин сабаб ин роҳҳое ки мебинед бесару сомон, кандагӣ ва чанглоқ аз ҳамин ҷост, вагарна ин ҷоҳо як ободмаконро мемонд. дар ин ноҳия шаҳри Шарғун, шаҳрчаи Сари Осиё мавҷуд аст. мардуми ин ҷо асосан бо чорводорӣ, зироаткорӣ, бо ғаллаю пахтакорӣ машғул ҳастанд. дар ноҳия нерӯгоҳи обию барқӣ ва дар шаҳраки Шарғун кони ангишт ва дар деҳаи Хонҷиза кони канданиҳои фоиданок амал мекунад. дар кӯҳҳои Боботоғ дарахтони писта ва растаниҳои зиёди фоиданок мерӯяд. дар маркази ноҳия иншоотҳое ки барои мардум хизмат мекунанд бозор, бонкҳо, мағозаҳо, устохонаҳо, сартарошхонаҳо, бисёр чизҳое ки барои хоҷагии халқ ва барои пешбурди зиндагии мардум зарур аст мавҷуд аст. деҳаҳое ки мо дар ин навори худ сабт кардем ва пешкаши шумо мегардонем Ӯзгариш, Тиргарон, Лангар, Гулистон, Сариҷӯй, Навобод ва Зарчоб мебошанд.
ва якчанд деҳаҳое ки дар болодасти ин деҳаҳо мавҷуд буданду мо аз ҳисоби кам будани вақтамон натавонистем он ҷо ташриф биёрем, деҳаҳои ҳамворие ки буданд оби Наркас, Ҳисорак ва деҳаҳои кӯҳии зиёде ҳастанд ки Зархона, Хуфар, Маланд, Ғоруд ва ғайраҳо мавҷуд ҳастанд. خدا داد تو بخیلی ایران مجوع جان من رزق خودگر زیر پا مانی و رسوایت کنم با خدا داد تو بخیلی ایران مجوع جان من رزق خودگر زیر پا مانی و رسوایت کنم باده نوشی میکنی کم کم خدا را یاد کن تو صغیری ناتوان باشی و مالدارت کنم صغیری ناتوان باشی و مالدارت کنم در بدر میگردی و دایم توی در یادی هم در بدر میگردی و دایم توی در یادی هم یک نگاهت میکنم از ذات اشانت کنم یک نگاهت میکنم از ذات اشانت کنم سلا و ریش داری و تو غیبتی کس میکنی سلا و ریش داری و تو غیبتی کس میکنی این یقین دان که شریکی مردی شیطانت کنم این یقین دان که شریکی مرد شیطانت کنم تخت و تاجی و روی تخت و تاجی و ای جان من از خود مرو تختی تو برباد شد به تاج و رسوایت کنم تختی تو برباد شد
به تاج و رسوایت کنم. من تو را فرزند دادم شکر جانی او بکن. میکشم فرزندی تو آخر به غم یارت کنم. دولتی دنیا چو چرکی هر دو دستت میرود. ای بخوان 5 وقت نماز صاحب ایمانت کنم. ای بخوان 5 وقت نماز صاحب ایمانت کنم. با خدا داد تو بخیلی را مجو جانی من. در گلستانی معانی صاحبی گفتار من. در گلستانی معانی صاحبی گفتار من. در شبیستانی ادب یک اختری بدار من. در شبیستانی ادب ستاره بدار من. خرقه و سجاده و تسبیح نبود اصلی وقت. خرقه و سجاده و تسبیح نبود اصلی وقت. در رهی حق عارف و ملای به دستار من. در رهی حق عارف و ملای به دستار من. سبزه های بوستانم در قدومی دوستان. دشمنان را در دل و در دیده همچو خار من. گرچه کردم ترک ظاهر بازی ها در زندگی. گرچه کردم ترک ظاهر بازی ها در زندگی. لیک صبح و شام و روز و شب خدا را یار من. لیک صبح و شام و روز و شب خدا را یار من. صادقم مقصود من پرسد کسی در زندگی. صادقم مقصود من پرسد کسی در زندگی. در دو عالم مر خدا را طالبی دیدار من. در دو عالم انا برادران عزیز، ما با حرمت برادر عزیز شهبازجان قدرتوف، همون شخصی که ما دوستی داریم در اینترنت، در سامانه های یوتیوب، انا همین دهه همون شخص است. سریجوی است، محله سبزور، همون جایی که ما وعده کرده بودیم که میبینیم. باز یک مرتبه دیگر وعده میکنم که خدا خواهد اگر پروردگار نصیب کند در توی همون شخص
ҳама чиз ба хусти худо мешавад. мо боз як маротиба дигар ҳаминҷо ташриф бибурем. аки шабо саломат бошед. номи каналашон спецтехника азия ҳаст. дароед хабар гиред, аз каналашон дастгириҳои худатона дареғ надоред. ана сари ҷой аст бародари азиз, ҷумҳурии Ӯзбекистон. دلی غم دیده حالت به شود دل بد مکن ای دلی غم دیده حالت به شود دل بد مکن وین سری شوری دوازا ید بس اما غم مخور وین سری شوری دوازا ید بس اما غم مخور دوری گردون یک دو روزه بر مرادی ما نگر دایما یکسان نماند حالی دوران غم مخور گر بهاری عمر باشد باز در طرف چمن گر بهاری عمر باشد باز در طرف چمن چتری گل بر سر کشی مرغی خوشخوان غم مخور چتری گل بر سر کشی مرغی خوشخوان غم مخور در بیابان گر به شوقی کعبه خواهی زد قدم سرزنش گر کند خاری مغلان غم مخور که سرگردان به عالم گشت غم خوار نیا هر که سرگردان به عالم گشت غم خوار نیا آخر الامر به غم خواری رسد غم مخور آخر الامر به غم خواری رسد غم مخور ана дӯстони азиз, дар ин навори худ мо ҳарчи тавонистем пешниҳоди шумо кардем. дар наворҳои оянда интизор шавед аз деҳаҳои Кенгузар, Нелу, Сангарда ки он ҷойҳо низ деҳаҳои аҳолинишини тоҷикзабон ҳастанд, навор пешкаш хоҳем кард. ҳатман дар канал аъзо шавед ва интизори ана ҳамин наворҳо бошед. як ҷавон ташаккур ки бо мо будед. то ин дам саломату сарбаланд бошед. худоҳофиз.